Салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Дар видеои гузашта бисёре кас пурсиданд ки чизе мондитон кӯдака номаша чизе мондитон гуфта. Хостам имрӯз ҳамин саволатҳома ҷавоб диҳам ва пеш аз он ки саволҳои шуморо ҷавоб диҳам, дар бораи камтар документҳои кӯдак, чӣ хел документҳое гирифтем, аз куҷо гирифтем, ҳамин хел гап занам ва намин шкатулка хостам нишон диҳам. Бинабинтон чӣ хел шкатулка хушрӯ, необычный рӯҳошам, рангаша мехел блестящий, бо мана мехел слоники майда чай, нежненький, мана инҷош материалои чӣ хел велвет киди вай кадаги фасон кадаги расту в югре нависяги. Барои чӣ югра? Барои он касоне ки намедонанд, мо югранда зиндагӣ мекунем. Региона мо Югра, Ханты-Мансийский автономный округ Югра. Ин падарка аз номи губернатори Ханты-Мансийский автономный округ Югра. Ин хел падаркаҳои ҳама ҷонда метиҳад, ҳама шаҳранда. Просто масалан медонам ки Москванда выбор ҳаст, ё ин ки якта коробки либоса мегирӣ, ё ин ки 20 000 пул мегирӣ. Анимонда выбор нест, фақат ман амин вая шкатулкае медодиам. Шкатулка ва дарунашанда падаркаш ҳаст. Манам хел шкатулкае мекушоед. Ман намедонам барои чӣ истифода бурда мешавад ин шкатулка, лекин ҷудо ам хушрӯй, набинтон золотисти. На самом деле видео передавать намекунад, чӣ хел зебогише, натуральне худиваҳо ки сохта шудаги. Намедонам инҷоҳо расм мемонад, меодам намедонам точно. Шкатулка дурни коробкаанда буд, коробкашам хушрӯй буд, ман коробкаша гирифтам ва дарунаша мекушоед мана мехел чизегум письмо. Расту в Югре. Дорогие родители, судьба семьи, судьба вашего прекрасного малыша неразрывно связана с многовековой Югрой. Мы с вами делаем все, чтобы в автономном округе дети росли в мире, где царят согласие, любовь, забота. Пусть ваш малыш растет здоровым, счастливым. Желаю вашей семье добра. Губернатор Ханты-Мансийский автономный округ Югра Наталья Комарова. Наталья Комарова лично тӯҳфашон ин. Баъд мана ин дуюмаш. Твое рождение, малыш, самое важное событие. Расти счастливым, маленький югорчанин. Пусть твои успехи принесут радость твоим родителям. Кӯдакое ки инҷа ва таваллуд мешаванд, ба ҳисоби ки югорчанин мешаванд. Масалан мегӯяд ку москвич, москвичка, северянин, анамихел инҳо югорчанин. Мана инҷа мана мехел карточкаш буд. Карточка пушташанда QR-кодаш буд. Мана инҷа гуфтаги ки госуслуги ва даромада ина вай кунитон, сканировать кунитон, падаркатона гиритон гуфтаги амихел сканировать мекунед, шотатона мемонед, шоти картатона расо 20 000 рубли русӣ пул мегузарад. Ин ҳама ҷонда амихел. Москвандиам даже 20 000 рубл. Агар пулаша вай кунед, выбор кунед. Бо мана амихел инҷааш кушода мешавад. Ой, махе кушода мешавад. Ман амин дарунаш бо якта ваяшай ҷош. Ман намедонам ин барои чӣ истифода мешавад, барои документ майда. Может тилло гӯем, тилло амин қадар шкатулка калон, ҷои тилло вай мекадагиш ба фикрам не, шкатулки тилло расми чӣ нафаҳмидам. Хай ягон чива истифода мекунем. Фикр када мебинем. Раҳмати калон барои тӯҳфа. Ақаллан ки коляская, агар буҷет ниша мегирам гӯед, хай якта коляскава мерасад. Ҳаминам шукр, раҳмат. Худованд баракашатият. Анамин документҳое ки получат кардем то ҳамин рӯза. Мо вақте ки Ясмин таваллуд шудагӣ буд, свидетельство о рождении, СНИЛСу, полису ҳамаша ҳамон больницанда роддома худашанда додагӣ буд. Анакнун қонуно дигар хел шудааст. Ҳозир гуфтанд ки через госуслуги аввал заявление мепадоӣ, ЗАГС подтвердит мекунад, вақту соатша мегӯд, омда документотна оварда гиро мебароитон гуфтам. Ман заявление оформить карда натонистам через госуслуг, барое ки свидетельство о браке, яъне ки ҳамон ЗАГС коғоз мегӯем ку обычно лаҳҷавӣ карда. Ҳамонамо аз Тоҷикистон, ҳамон ҷое ки ваеша пур мекунед, номероша менависед документа, ҳамонҷоа тӯри наомад, қабул накард. Баъд телефон карда гуфтем ки мехел иностранный документа мо як қисмаш тӯри наомдоз гӯем. Баъд моя худошон ручной записаться карда, вақту соатша гуфтам, мо рафтем.
документ чӣ дар кор буд? Падараша паспорташ снилсаш ба фикрам, мана паспортам снилсам, тамом. Ва михел ҳамун ҷанда якбора свидетельство о рождении снилс ва полисаша уже оформит карда додан. Мана ҳамин свидетельство о рождениеш, номаша Амир мондим. 5 ноябранда таваллуд шудагӣ. Видеои ман дер мебурад. баъде ки ЗАГС-анда мо свидетельство о рождении оформит кардем, мо ва сразу временный полис додан ва баъд гуфтан ки ҳамун як адреса гуфта, алифа страхование адресша гуфта, смс биёд, рафта постоянный полисша гирифтон, карточка мешад постоянныш уже, ин временно полисаш. Ва вақте ки аллакай оформит кардан, госуслуги манба номери снилсаш омад. Гуфтан ки агар хоҳидон рафта снилсаша беша бумажниша аз инфексияам гиро метонтон, аз бо пенсионный фондам гиро метонтон. Мо аз инфексия гирифтем, барои он ки инфексия чихегам намепоид, ҳамту мерид, талон мегирид, оформит мекунаду бумажный видаша ҳамту метиҳад сразу. баъде ки ҳамаи инҳоя кардим, прописка кардан дар кор. Пропиская где-то намедонам 1 ҳафта ва тӯри шуд пропискаш. баъде ки пропискаша кардим, мо вай кардем, удостоверение гирифтем, удостоверение многодетной семьи. Хеле ки медонтон сета кӯдакшад аллакай многодетная семья мешад. Мо намин удостоверение гирифтем мо, шукри худо. Ваяша бошад, карточкаша бошад. Якум кори кардаги мо ҳамин карточкаша мо вай кардаги будем, оформит кардаги будем. Манамин ваяша карточкаша ваянда худаш мефрӯхтаст поликлиниканда. 450 сум якта ҳамин карточка, якта ҳамин дафтар 450 сум будаст. Вақти муроҷиатанда хадаги будам, мана хел нимаш вай карточка майда, мана мехел муроҷиат, ин мехел дафтар бо ин калон, ин майда. Вақти ясминанда ҳамту гуфтан ки вай биёр, дафтар биёр гуфтан, 100 варақа, 98 варақа, мехел общая тетрадь бурдаги будам. Короче, ҳар сол қонуношон на мешад, ҳар хел мешад. боз ясмина мана мехел свидетельство о рождениеш майда, ани Амир калон, хотя мана яхел қоғозаш, видаш яхел, ани ясмин майда. боз мо ани ясмин ба мана мехел а Тоҷикистонам двойное гражданство гуфта вай гирифтаги, мана шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта печат монондагӣ, муроҷиатам ҳаст, мехел ҳам гражданин Россия, ҳам шаҳрванди Тоҷикистон гуфта. ани Амир баям худо хоҳад равим, амихе мекунем, чунки мо двойное гражданство гирифтагӣ. ана ҳамин документҳо буд, тамошобинон. ҳамин хел Россия байди документош бисёр. вақте ки агар Тоҷикистонда меши, ҳамту мери якта свидетельство о рождения мегири адо. мо ҳозир ҳамин қадар документ кардем, қариб 2 моҳ ба ҳамаш тайёр шуд. аз ҳама ҳамин удостоверениеш вай шуд, кашола шуд камтар, чунки аввал прописка мекарди, ҳамин хел ҳамаша мекарди, баъд последний удостоверение будааст. ва ҳозир накнун вай бисупурдан дар кор, загранпаспорт бисупурдан дар кор, барои он ки всё равно баҳор ба каникул ба мерим Тоҷикистон ба лучше ҳамин хел охир вақт ба омдагинда ҳамин хел давак накарда, барвақта супурда гирифта мондан дар кор, камтар ҳамин сурат ба назм истодагӣ шавад. мегирим худо хоҳад сурату загранпаспортро месупурим. хотя ясмина 2 ҳафтаи набудагишанда мо уже загранпаспорт супурдаги будем. расмашам ҳолиам 2 ҳафтаи на загранашанда. ясминам моҳи март ба 5 сола мешад, загранаш тамом мешад. ҳар душа якта када якбора худо хоҳад загранаша месупурам. ана ҳамин буд, тамошобинон, имрӯза камтар видеои мо. хайр тамошобинон, раҳмат ки бо мо будед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. духтаракҳои азиз, ҳозир видеообрашении ман барои шумо, занҳои хонашин, занҳое ки аз хона набаромада кор кардан мехоҳанд, компанияи Феберлик ба кор ба даъват мекунам. аллакай дар бораи компанияи Феберлик ба фикри ман ҳаматон медонитон, аз рекламаҳо безор шудитон. ба фикрам агар ҳамту ки фикр кунитон, бекор ба реклама намекунанд. дидоститон ки чӣ қадар пешравиҳо, чӣ қадар зарплатаҳои нақс шуда истодааст ва
агар ки хоҳедтон шумонам кор кунедтон ҳамин номерои ватсапе ки дар комментария дар рӯи экран мебинедтон навистон анамин продуксияҳои ман аз компанияи Faberlic барои кӯдаки навзодам вай кардам, заказ кардам. Нархи 26% скидка ки вақти заказ кардаги ман новинка буда, ниҳо якум боромдаги будам, моҳи октябранда ба фикрам боромдан. Масла 0+, яъне ки с рождения, ҷудо ҳам маслаи чихегӯм без запаха барои кӯдак, ҷудо ҳам нағз, нежный. Мана ин крем подгузник, даже подгузникош ҳай уже ваянда компанияда крем подгузник, инам ҷудо ҳам качестваш нағз. Мана ин крем 95% натуральный продукция ки шудаги безопасный барои кӯдакотон. Ҳар хела кремои магазинию, анами хел кремое ки боваритон ҳаст, сертификаташ ҳаст, даже сертификатои ҳалолаш ҳаст. Анамин чизои худатон 26%, 20% скидка ки мегиритон, мешад купоно 50% скидка. ин хела шансо даже магазинанда намешад. Барои худатон харидорӣ мекунедтон, якумаш ин ки баъд тавсия метитон, баъд кор мекунедтон, ҳам харидорӣ мекунедтон, ҳам соҳиби тӯҳфаҳо мешидон, соҳиби зарбатҳои нағз мешидон. Барои ҳамин ман шумои кор ба даъват мекунам, навистон, ягон ҷои нофаҳмош бошад мефаҳмонам, як бор суҳбат мекунем ва худо хоҳад ҳамроҳ кор мекунем. духтарҳо, як бор бинедтон чизҳои качествении худаш аз коробкаш маълум. Як бор бинедтон ки чӣ хел ин расмо ҳамин хел надписош хушрӯ навистагӣ, нежный навистагӣ, ҳамту менигаритон ҳамин кӯдаки майда бо ин нежный. Вақте ки аллакай коробка хушрӯ мешавад, уже дарунаш ба гап нест ба фикри ман. хайр, дар паноҳи худо бошед.